Ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Lebos TV. Имрӯз барои шумо паплинои якмсорти сангои хамелеон қатъӣ нишон медиҳем. Шумо чӣ хеле ки медонед, сангои оригинали хамелеон ана мехеланд. Фаҳмидед? ҳастаи санго ҳазор намуд чидагиянд, неки ӯз мо хамелеонша шумо да нишон медиҳем. Нархи ё аптовиш стандарт задагиянд чиёш сангош қонун қоида қатъияк, неки норма задагиянд 100 сомона. Мо шумо да партофтагӣ бидем 85 сума партофтагӣ бидем 90 сума. Ана ёш 100 сумиян 100 сомона. Чанд қа сангаш зиёд расход шид, ҳамонқа қимат шидан мегирад. Нама чиёра хушвақ шумо да нишон метам. Аягар шумо ба ҳазор тамошо кунем, маъқулотона фақат скриншот мекунем, мепартоед. Нархи аптовиш 100 сомонӣ. Хамелеони тоза ҳай, гарантия қатъия. Мисол дим сорт санг надора иҷа. Барои мо баъзе гап мезанем ки мо дидем ҳамира 80 сомон дидем ва ё тоза нестан, санги пластмассе меган, хабар хутун баъд мефаҳмем. Ина нигоҳ кунед, агар шумо дида бошед, санги шишагӣ мешавад, баъд пластмассӣ мешавад. ё тозашан, тоза оригинал санги хамелеони тозаи якм сортати. марҳамат аиш бу новинка, бисёр ай новинка. Ина глора бинен, вообще хеле гло набудан. Ай айнаиш буд, неки айбаиш набуд. сангошон норма задагия. Чӣ хеле ки ман пештар гап задам, норма сангошон норма задагия, ҳамаш хамелеон, санги хамелеон. маълумот бинед, сангоша ман айдура мепартам ки шумо ҳамахел қоидаи бинед. Инаи адрас нусхашай, адрас нусхашай, инаи гили компютер. маълумот бинед, кадом ида маъқул мешавад, фақат скриншот кунем партоед. Доставка тамоми шаҳрҳои Россия, тамоми ноҳияҳои Тоҷикистон пака ҳастай. Шумо фақат хушро тамошо кунед. кадом ида ки маъқул мешавад, як лайк монед. Стангошон стандарт задагиянд, яъне ки норма задагиянд. айсоби ки сангаш қиматай нарх 100 сомон. инаиш сангош бу ба қолабаш дигар хела, ина гандумака қолабаша дигарш буромад. ин новинкаи гандумак буромад. Полна даятон боша дигар хел буд. ина ин майдагили аҷиб буд. қолабо ҳар хел мешаванд, не ки санг ҳамон санги чиёша мо ҷидо карда шумода парафтистем. санги қоидави якм сорти хамелеонам. қолабо просто ҳар хелаам қолабошон. ҳамин дилам набуд, ина ҳозир бо пайдо шуда. ина маълумот гили компютер. ана игалшам аҷиб бутад. аксарияти иглора мо дидагӣ нестем, неки хай компютер қатъӣ мезананд, мебуранд. хеле гло мумкин бошанд дар кадом гӯшаву канори мамлакат ё ки ҷаҳон бояд бошанд, ки ҳамеора мебуранд. анаи адрас нусхат беҳад ҳам сангда хушруб ромагиай. хеле ки намира ҳозир мебинед, қолабшам аҷоиб буд, қолаби фасон дорад. ҳаки видеода ман намедонам чанд қад чӣ меояд, неки ҳам сангаш хушру омадагиай, ҳам худашуда хушру гуфтагиай. ҳамин беҳад фасон ҳамин адрас нусхат. айнаи идам фасон омадагиай, ҳамин цвет, ҳамин санг.
گلو اکثریتش کامپیوتر نیا. گلوی новинка کامپیوتر نی. انا گلی راماشکا. İşte bu kompüterin last. یک بار دیگه تکرار میکنم کدوم میدم معقول میشود. دستافکه تمام شهرهای تاجیکستان، تمام شهرهای روسیه داریم. فقط شما یک تا اسکرین شات کده میپرتوین. آدرس نسخه فاسونی اجوری بود کبوتش. اینه گلی کامپیوتر. باقی سربلند و عبود باشین. ویدیوهای آینده ما را هم تماشا کنین. خداحافظ.